ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш тj. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд навор мошинои нав равон кардем ки мо қабул кардем, пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо давомхали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама дошта бошед, марҳамат сурат маълумотша дар WhatsApp имои экраномада рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза навор ҳастем мошиное ки аз территорияи Москва ва аз территорияи Тоҷикистон. Opel Astra-G, Daewoo, Nexi, Opel Vectra мошинаи мусофиркаш ва мошинаи Mercedes 190 ва дигар мошина ҳастанд ки бо нархҳои арзон баҳри шумо омода кардем. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментар нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинаҳо ки дар кор ҳастанд, мо дар видеои оянда ҷудо карда баҳри шумо пешкаш мекунем. дӯстони азиз, курси имрӯза 1000 баробар аст ба 168 сомонии навор ҳастанд. мекунем марҳамат рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ба Тоҷикистон зуд бо равон кардан як компания грузоперевозка хуберо ба шумо тавсия метем ки компания ака Ёқуб. ин ака бори шуморо аз территорияи Москва, Московский област қабул мекунам, ба территорияи Душанбе, ҳамаи ноҳия ва шаҳрҳош оварда мерасонам ва инчунин ба вилояти Хатлон 25 та ноҳияшта оварда мерасонам. дӯстони азиз, якум одаме ҳастам ки дар ҳамин Хатлон ҳамаи ноҳияшта бурда мерасонам. бисёр компаниё тарафҳои Кӯлоб намераванд. ин ака территорияи Душанбе ҳамаи гӯшааш ва территорияи Хатлон 25 та ноҳияш мебарам. яъне шаҳри Кӯлоб, Данғара, Восе, шаҳри Бохтар, Калхозобод, ҳамин 25 та ноҳия дар ҳамин территорияи Хатлон ҳастанд ки ҳамаи гӯшаш бурда мерасонам. ва инчунин шаҳри Душанбе, Ваҳдат, Ёвон ва Регар, Рӯдакӣ, Обшин, Ленинский район ҳамаи гӯшаш мерасонанд. агар бори шумо аз Москва дуртар, территорияи аз шаҳр дуртар ам боша, худашон мошини майда доранд ки мераванд ки бортон аз ҳамон ҷои кортон гирифта ва пеши камаза меоранд. сета рақам ҳаста ки ҳар сешта рақамошонда имо ба сар пайваст доранд. ака Ёқуб ҳастад. шумо занг занед ва бештар маълумотша аз соҳбашон гирем. ба шумо тавсия медем бортона соҳ саломат бурда мерасонад. марҳамат, занг занед. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. якум мошини фурӯшӣ имрӯза ҳастад дӯстон ки дута мошина ҳастад ки мошинои мусофиркаш, яъне ки Volkswagen Солои нав ва вагони. соли парвишаш 2011 соле ки 34 дизеле объем мотор 2.5 литра коробка механика. ҳолати мошини баъдро беҳтарин. ду тамхали мошина ҳастад ки нав оварда моҳи январ мегад овардем. якташа нав далина уже кор дамода ва якта дигаш мегад умуман далина неста. мошини чо мегад бениҳоят тоза. дар Тоҷикистон баъдо нав якум бор гашта, яъне ки Тоҷикистонда нав уже гаштесиян. мошина хеле тозаҳакай. Volkswagen мошинаи мусофиркаш, яъне ки скаменкошон беҳад бисёр ҳастанд ки ҳардушон срочно фурӯхта мешаванд. нархҳошон мега 140 000 сомонӣ ҳастад, бо арзонтар мешавад. дӯстони азиз, ин ҳамин рақамҳо мегафон пазитсияни кор мекунанд ва ин рақамҳошон дар WhatsApp ҳам доранд. дутаам хеле Volkswagen мақсад хеле мошина ҳастанд ки мошинаи мусофиркаш. хай кадоме ки хеле мошинаро медонанд, шарт нест ки бо фаҳмондан. мошино дар пойтахт дар Душанбе айни ҳол қарор дорад. ҳардушон састиянои беҳтарин. якташа 985 номорош линияда кор мекунад, ин дигариш номери дигариш недостанад. иниш дар линия ҳоли линия кор кардаги неста. яъне карочи мошин мегад бениҳоят тоза кай омада мегад бинед маъқултон меша арзон карда метем. 140 000 сомонӣ дутай, ҳардушон мақсад бо савдо мешаванд. як донаш 140 000 сомонӣ дӯстони азиз муомилаи хуб дорад. бениҳоят тоза, бе ягон таъриф, ягон сарапина, ягон расход надорад. ин ҳамин рақамҳо дар шумо занг занед, ба шумо мефармоям марҳамат, албатта занг занед касе ки мехарад. мегзарем ба диҳи мошини фурӯшӣ. Opel Vectra A ҳастад баъдрон ки соли бароишаш 1995 ҳастад ки ҳам газ ҳам бензин кор мекунад. объем мотор 1.6 литри простои коробка механика. ҳолати мошин мегад беҳтарин аст. мошин баъдрон хеле ки дасти як одамда гаштеса. мошин такси гаштаги неста, нав мотор кардаги астад. 4 та баллон мегад пачка мегад, ай магазин гирифтем, баллон ҳоли гаштаги неста. 4 та мегад пачка ва дӯстон азиз нав мотор кардаги аст. салон тоза аст, 4 дискаҳои рамашка. мошин мегад ҳолаташ беҳтарин аст. мошин мегад хмода қимат ғалилага мегад, мақсад ки ҳозир срочно мегад дигар навон мошин мегирам, мақсад ба ҳам хотир мефурӯшам. 30 000 сомонӣ мегад, бо ягон сум муомила мекунем, мегад срочно дигар мошин бояд бихарам, мақсад мошинои калонтар барои ҳамин фурӯш намондиам.
айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ёвон ва фурӯхта мешавад бо нархи 30,000 сомонӣ. Салон тозаҳак люк пук магнитофон ҳамаҷош кор мекунад ва дӯстон азиз балон пашка нав мотор кадагия, яъне ки мошина расход намекунед, фақат мегирен газ метиҳен, ҳамаҷош 100% кафидагӣ даридагӣ надорад. Якум рақамош рақамое ки Россия аст, ахираш на 5910 рақамои дастишона кор мекунад ва дуюмгинаш ахираш 60 иш рақамои WhatsApp шуна. Обшим якум рақамош дастия ва дуюмаш WhatsApp. Кадоме ки мехара боз муомила мешавад маромад бештар маълумоти пураша аз соҳибашон гирем. Мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Боз як мошини фурӯшӣ советский аст ба дурон ки мошини молодежни ВАЗ 2107. соли бароишаш 2004 солае ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. Объем мотораш 1 литри простой инжектор коробкаш механика. Саистани мошин мега беҳтарин ай. Мошин мега кузов тоза, ягон камбуда дорад, мотор мега звера, балон мега навай, газ бензин кор мекунад ва хадавоям дорад. Салончаи мошин мега тоза, ҳуҷҷат ҳам дорад, фақат як техпаспорт мекунад мега дига тамом. Ҳама ҷои мошин мега 100% мошин мега хелае ки дасти як одамда гаштесай. Магнитофон ҳамаи ҷое ки мошини раднояй, ҳама чизош кор мекунад. Не ки мошине ки берасход мега соҳибаш ва мошине ки якдаста қариб. Айни ҳол дар ноҳияи дӯстони азиз, яъне ки деҳаи Деваштиш, яъне ки ноҳияи Деваштиш шаҳри Хуҷанд мешавад, территорияи Хуҷанд амҷода қарор доштааст. Нархи мошин 16000 сомонӣ аст ки боз муомилаи хубам дорад. Тоқа суми холӣ мега дар кор кадоме ки мехара арзонтар када метавонем, не ки алишне тоқа сум мотор бениҳоят зура мегӯяд. ин ҳамин рақамҳои мегафони тоҷикистони соҳибшона ки пастиани кор мекунад, метавонем ки аз ҳамин рақамҳо бештар маълумотша гирем. Дар ноҳияи Деваштиши территорияи Хуҷанд 16000 сомонӣ дӯстони азиз муомилаи хуб дорад. хайра бо занг занед қад шумо бо суҳбат кунем бо арзон ва муомилаи дигараша аз соҳибшон мепурсем. маълумотои аниқ аз соҳибаш. лайкора фаромӯш намекунем, навора подписаш мекунем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. боз як мошини фурӯшии советския ба дурон ки УАЗика аст ки соли барои 1985 солае ки судишфуреш бензини холия, объем мотораш 1.8 литра, коробкаш механика, ҳолати мошин мегад нахаду 100%. ҳуҷҷатош мега фақат техпаспорт, 4 та балон мегад 70%, хадавои дора мегад соҳибаш, мошинча мегад нахадуа. УАЗи кадоме ки мақсад мухлиси УАЗика аст, ина мошинчаи арзон. айни ҳол қарор дорад дар вилояти Суғд, яъне ки ноҳияи Мастчо дуюм участка ва фурӯхта мешавад бо нархи 12000 сомонӣ ки боз арзон ва муомила мешавад. Ягон гов молам боша мегад алиш меяне ки ба мақсад ягон говай буқай гӯспанда ба гов молам алиш мешавад. кадоми сумкате мегирад 12000 сомонӣ аст дӯстони азиз, боз муомила дорад. якум рақамош аст рақамои WhatsApp аст ки ахираш 51 WhatsApp пайваст дорад ва дуюм рақамош номерои телефони Тоҷикистон аст ки инаш тисела пастиани кор мекунад. мошин дар ноҳияи Мастчо дуюм участка арзон мешавад, ба мол алиш мешавад. дӯстони азиз, маромад кадомтон мухлис бошед, на занг занем бо бештар маълумотша гирем. фақат лайкора мегзорем, фаромӯш намекунем ва дӯстони азиз силкаи навори моро дар ҳама ҷо подлисаш мекунем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. як мошини фурӯшии молодежни аст ки ба дурон мошини советский аз территорияи Москва. ВАЗ 21012 аст ки соли барои 2006 солае ки судишфуреш бензини холия аст, объем моториш 1.16 аст, коробкаш механика аст, ҳолати мошин мегад беҳтаринҳо. мошин салон тозаҳак дӯстони азиз, хоб 4 диска, хоб раднои краска, хадавои обши мошин мегад слишком мегад тоза ва срочно пул дар кора бардор. мошин нархиш бениҳоят арзон. мошин дар Москва город Александров гуфтагааст, яъне ки Владимир област город Александров, обшим территорияи Москва да. нархиш 6000 рубл аст ки боз муомила дорад. ин ҳамин рақамҳои Россия аст ки номери Россия промои кор мекунад. мошин обшим дар территорияи Москва город Александров, Владимир Александров, ҳамин хеле областа. хоб дӯстони азиз, одамое ки наличи мегиранд мега арзон мекунад, ая бародари тоҷики хумона срочно мега пул дар кошта ба ҳам хотир арзон фурӯхтаса. мошинча нигар ки хел тозаакай 6000 рубл аст ки бо хайқатиш муомила мекунен. рақамошон промои айсоиб шуда ки ҳами рақамои Россия кор мекунад. шахсоне ки дар Москва ҳастанд мехаранд, маромад занг занен. шахсоне ки аз Тоҷикистон ҳам ҳастен, агар ягон вариант дошта бошед, маромад
тамос гиред. Дӯстони азиз, шумо дам агарам хали рекламаҳои мошино, хонаҳо, заминҳо, квартира ва ягон техника, ягон маҳсулотҳо чизе ки барои реклама бошад, мо дар хизмат ҳастем. Метавонед ки сурат маълумота рӯй кунед, мо рекламада мегузорем. Лайкҳоро фаромӯш накунед ва агарам силкаи навори моро метавонед ки дар ҳама ҷо силкаша падисаш кунед. Раҳмат барои дастгиритон. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Opel Astra J ҳастаи бадрон ки соли 2006 сол ҳастае ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. Дӯстони азиз, мошинча мегӯяд мотораш мегӯяд объёмна 1.8 литраи коробкаш механикае. ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин, яъне ки тоза 2000 сол ҳам газ ҳам бензин кор мекунад. мотор 1.8 бошад бо мошини мекаша ҳам газ дошта ба хайрае. мотор мега содастае, коробкаш беҳтарин, хадавои кадага, 4 баллон мегӯяд навай ва 1 сола ҳуҷҷатам дорад. мошин светои нам хеле вишнови сурх ҳастае ки 4 диска салон тоза кай бе ягон расход. нархи мошина мегӯяд 48500 мега бо муомила дорад ки 48500 сомонӣ савдо мешавад. мошини шаҳрия, мошин айни ҳол дар Душанбеда қарор дорад. ҳама чош мегӯяд заводской бениҳоят хуб. рақамошо дар поёни видео ҳастае. кадоме ки Opel Astra J мехарад, ина мошини берасход маромад занг занед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Daewoo Matiz ҳастаи бадрон ки соли 2006 1999 ҳастае ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. мотораш 1 литри простой экономни простой, коробкаш механикае. сайстани мошин мегӯяд нахаду. дӯстони азиз, мошин мегӯяд ягон сарапина надорад. краскаш мегӯяд навай, алюмини свет ҳастае, мотор салон ҳамаш нахаду. опши мошин соза мегӯяд, соҳибшон маълумоташа ҳамин хел равон кадае. нархша мегӯяд 17500 сомонӣ мега бо арзон мешавад ва мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтарда. электропакет, салон тоза, ҳамаш 100%. сарапина надорад ва краскаш мегӯяд нав ҳастае. 17500 сомонӣ муомилаш мегӯяд дар назди капоти ҳамин. рақамош ҳаста мегафон кор мекунад. кадоми шумо ки мехаред маромад занг занед. дӯстони азиз, ба хотири меҳнатҳои мо, ба хотири монтаж мекунем, шаб рӯз хобнаме барои шумо тайёр мекунем. ҳамин я лайки разанед ки видеои мо пахш шавад ва одамои мошинхаро ҳамин мошина бинанд. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдро мерседесҳои Benz 121 ҳастае ки соли 1986 ҳастае ки сӯзи фурӯш дизеле, объём мотораш 2 литрае, коробкаш механикае, мошин мегӯяд нахадвае. мошин мегӯяд краскаш радное, документош 3 моҳи дига ҳастаи баъдро, салон тоза хай, ҳама ҷош мегӯяд кор мекунад, 4 баллон пачка ва 3 моҳ ҳуҷҷат, дискаҳои нав, салон тоза, радное, краска. мошин мегӯяд беҳтарин ҳолат дае. нархша мегӯяд 25000 сомонӣ мега бо арзон мешавад ки 25 та нархаш мондиян, яъне савдо дорад. то қад суми холӣ бадром. кадоме ки мухлисои ҳамин хел мошин ки ҳастанд, ина рақамоша мегафон кор мекунад. метавонед ки занг зада бештар маълумоти пураша аз соҳибашон гиред. маромад занг занед. мегзарем ба 10 мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастаи бадрон дар кузови караван универсал. соли 1992 ҳастае ки ҳам газаш ҳам бензинаш кор мекунад. объём мотори 1.6 литраи, коробка механикаи, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, мошин мегӯяд на безеб, на зур, ҳолати миёна мегӯяд, не ки нахадвай. срочда мегӯяд пул дар кошда мегӯяд бо нархи арзон метиҳанд. нархи мошин 15000 сомонӣ бо арзон савдо дорад. мошин айни ҳол дар ноҳияи шаҳри Тузда қарор дорад. ин ҳамин рақамҳои 918 88 06 31 кор мекунад. кадоми шумо ки мехарем рақамошонда занг занед. то қассуми холӣ мега алиш намешавад ва ба телефон савдо намешавад. фақат ба телефон шумода маълумотшам мегӯям ва шумо мошинам аз пеш омода мебинед ва савдо мекунед. маромад занг занед.